Saidmurod Davlatov роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистон. силсилаи китобҳои фалсафаи мӯрчагон. Нашриёти Ношир, шаҳри Хуҷанд, соли 2020. ин китоб барои соҳибкорон ва ҳаме касоне ки орзу доранд тиҷорати худро боз намоянд навишта шудааст. муаллифи китоб бизнес тренери дараҷаи байналмилалӣ бо таҷрибаи 20-сола, муассис ва ҳамшарики 22 намуди тиҷорат, доктори илмҳои иқтисодӣ, профессори бизнес ва маркетинг мебошад. ҳамаи он чӣ ки дар ин китоб гуфта шудааст ояндаи соҳибкорӣ ва тиҷорат дар Тоҷикистон мебошад. дар ин китоб шумо таҳлили ҳамаҷониба ва хулосаҳои аниқ, машварат ва тавсияҳои мушаххас пайдо мекунед. бинобар ин донише ки шумо аз китоби мазкур ҳосил мекунед метавонад ба шумо кӯмак кунад то дар оянда сарватманди ҳақиқӣ, миллионер бишавед. пешгуфтори муаллиф. хонандагони гиромӣ, ман ин китобро ба умеди он навиштаам ки ба шумо фоида меорад, роҳ нишон медиҳад ки соҳибкорӣ шуморо чӣ гуна метавон ба сатҳи нав, сатҳи байналмилалӣ бардошт. ман мехоҳам роҳе нишон диҳам ки ба шумо ёрӣ кунад то тавонед боз ҳам тавоно шавед. китоб ба ин ҳадаф навишта шудааст то кӯмак кунад то иқтисоди кишвари мо баланд бардошта шавад. ман орзу дорам рӯзе фаро мерасад ки ҳамватанони мо аз гӯшаҳои гуногуни ҷаҳон ҷамъ мешаванд ва кишварамонро месозанд, онро ба таври сазовор обод менамоянд. кишвари хешро рушд бахшида мо таърихи нав месозем ки идомаи таърихи бузурги ҳазорсолаи ниёгони мо мебошад. имрӯз ин таърих бояд ҳаракати хешро таҷдид бахшад то наслҳои ояндаи мо орзу накунанд ки мактабро хатм намуда марди кор шаванд, балки орзу кунанд ки шахсони бузург мешаванд. бинобар ин барои онҳо бояд шароити мусоид фароҳам овард. ояндаи кишвар вобаста ба рушди иқтисод аст. танҳо рушди иқтисод имкон медиҳад ки мо кишваре созем ки орзуяш мекунем. барои амалӣ гардидани орзуҳои насли оянда умед бубахшем. роҳи асосии ба ин мақсад расидан ба онҳо омӯзиши хуб додан аст. дастрасии озодона ва баробар ба донишҳо дар ҷомеаи мо адолатро ташаккул медиҳад ва ба кашфиётҳои нав роҳ мекушад. мо бояд ба мардумамон ҳамроҳ кор карданро омӯзем. мо бояд шаҳрвандонамонро чунон омӯзем ки омӯзиш гирифтан барояшон афзалтар бошад, на мардикорӣ, на кори ғайритахассусӣ. замини мо 93% аз кӯҳ иборат аст. дар пояи ин кӯҳҳо мардуми бузург зиндагонӣ мекунанд ва дар қаъри ин кӯҳҳо гавҳарҳо ва захираҳои табиӣ ниҳонанд. ҳамаи он чиро ки моро рақобатпазир месозад бояд истифода барем. барои ин мо бояд соҳибкориро дуруст ва самаранок идора намоем. ин китоб маҳз ба ҳамин ҳадаф навишта шудааст. ман умед дорам ки он ба шумо ёрӣ мерасонад то натиҷаҳои бузургро ба даст оваред ва шуморо ба комёбиҳои нав раҳнамун месозад. бо эҳтироми зиёд, Саидмурод Давлатов. муқаддима. бесаводии молӣ мушкилии бузург мебошад. одамон ҳамеша ба ҳолати пурхатар аз он ҷиҳат меафтанд ки барои он ба таври лозимӣ омода нашуданд. Доналд Трамп. ҳамаи он чӣ дар ин китоб гуфта мешавад ояндаи соҳибкорӣ ва тиҷорат дар Тоҷикистон аст. охир ин гуна андешаҳои соҳибкорӣ, барномаҳои тиҷоратие ки имрӯз ҳастанд 20 ё 10 сол қабл ба фикри касе набуд. бисёриҳо шояд мегуфтанд ки ин номумкин аст, ғайривоқеъ аст.
аммо имрӯз мардум мефаҳманд ки ба соҳибкорӣ ва тиҷорат машғул шудан беҳтар аст. бисёр касон андеша доранд ки пеш бурдани соҳибкорӣ душвор аст. бале, ин кор мушкил аст. аммо агар шумо ин тасмимро нагиред, ҳолати шумо бадтар хоҳад шуд. зиндагӣ имрӯз на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар саросари ҷаҳон осон нест. бинобар ин донишҳое ки шумо бо хондани ин китоб мегиред, метавонад кӯмак кунад ки дар оянда миллионер шавед. охир агар шумо хоҳед ки табиб шавед, бояд дар пеши табиби соҳибкасб таҷриба омӯзед. агар хоҳед ки технолог шавед, дар пеши технологи моҳир таҷриба гиред. маҳорати идора кардани автомобилро аз ронандии касбӣ омӯхтан лозим. агар хоҳед ки миллионер шавед, бояд аз касоне омӯзед ки миллион кор кардаанд, на аз он касоне ки бо бурд кардани билети лотарея ё бо воситаи хешутаборӣ дар натиҷаи хусусигардонии корхонаҳои бузург миллион ба даст оварданд. барои он ки онҳо он донишро надоранд ки ин муваффақиятро такрор кунанд, ва агар онҳо ин сарватро аз даст диҳанд, дигарбора чунин сатҳи баланди зиндагиро ба даст оварда наметавонанд. ман бисёр шахсонеро медонам ки аз падару модарашон активҳо, тиҷоратҳои муваффақро гирифтаанд ё аз баракати пайвандонашон дар сохторҳои давлатӣ имконияти зиёдеро дар ихтиёр доштанд, аммо ҳамаи онро зуд аз даст доданд. онҳо дар марҳалаи пешрафти иқтисодӣ дар авҷи тиҷорат буданд, аммо бо тағйирёбии бозор тиҷорати ин шахсон ба душворӣ рӯбарӯ шуда баъдан шикаст хӯрд. барои чӣ бонкҳо баста мешаванд? барои чӣ муассисаҳои варшикаста мешаванд? барои чӣ ширкатҳои муваффақ муфлис мешаванд? барои он ки комёбии онҳо ба дониш вобаста нест. барои он ки масалан вобаста ба он хешованд ё шинос аст ки дар сохторҳои давлатӣ кор мекунад. шумо метавонед ширкатро харед, метавонед хона харед, метавонед автомобил харед, аммо мағзро наметавонед харед. шумо метавонед комёбии шахси бегонаро аз худ намоед, либосашро аз худ намоед, аммо ақли онро наметавонед аз худ намоед, ки аз баракати ақл комёбиҳо ба даст меоянд. мо бояд аз тафаккури маъмулии худ даст кашем ва соҳибкори ҳақиқӣ шавем. ба хешовандони баландпоyии худ такя накунем, зеро тиҷорате ки бар бунёди риштаҳои хешовандӣ сохта шудааст, устувор нест. ба ин роҳ шумо наметавонед тоҷир шавед. ин гуна шумо дар як марҳилаи кӯтоҳ рушд мекунед, аммо комёбии дарозмуддатро наметавонед ба даст оред. мо бояд тиҷоратамонро аз Тоҷикистон ба ҷаҳон берун барем. ки метавонад имконҳои бузургеро фароҳам орад. фоида гирифтан аз кишварҳо ва қитъаҳои гуногунро бояд омӯзем. барои он ки чунин тиҷоратро созем, бояд дар бораи пешбурди бизнес дониши касбӣ дошта бошем. ман дарк мекунам ки имрӯз доштани такягоҳе ки тиҷорати шуморо аз мушкилотҳо раҳоӣ мебахшад ва шароит фароҳам меоварад, албатта судманд аст, аммо чунин вазъ дароз давом намекунад. бозор ногузир ва оҳиста оҳиста шароитеро ба вуҷуд меорад ки комёбиро танҳо шахсоне ба даст меоваранд ки мағз доранд, дониши зарурӣ доранд. ин мағз ва дониши зарурӣ имкон медиҳад ки онҳо натиҷаи мусбатро ба даст оранд. аммо шахсони тасодуфиеро ки ин гуна дониш надоранд, бозор берун хоҳад сохт. бозор онҳоро бидуни раҳм барканор хоҳад кард ва ин ҷо ягон риштаи хешовандӣ кӯмаке намекунад. бархе аз тоҷирон аллакай мефаҳманд ки ба онҳо дониш зарур аст, аммо намедонанд ки чӣ гуна онро ба даст оранд. дигарон шояд бовар намекунанд ки ин донишҳо барои ба даст овардани натиҷаи дилхоҳ кӯмак мекунанд, аммо оҳиста оҳиста инро дарк мекунанд. зиндагии худ онҳоро маҷбур хоҳад кард. онҳо аз тариқи хатоиҳо ва тасмимҳои нодуруст меомӯзанд. ҳолон ки метавон аз ин хатоиҳо ва тасмимҳои нодуруст раҳоӣ ёфт.
خرد مردمی چنین بازگوی میکنند. شخصان خردمند از خطای خویش میآموزند، اما حکیمان از خطای دیگران میآموزند. آخر دانش نسبت به خطایی خیلی ارزانتر میافتد. کسی که این حکمت را درک میکند او در ترینینگ ها میآموزد، کتاب های ضروری را میخواند، خود را تشکل میدهد و پس میتواند زودتر به کامیابی دست یابد. چگونه باید آموزیم؟ آموزش مقرری کمک میکند که شما زنده مانید. خودآموزی شما را به کامیابی میرساند. جیم ران. این موضوع آمادگی باید مغز شما را به درک اطلاعات آماده سازد. به این شما نمیتوانید بسیار چیزها را فهمید. بسیار کسان نمیتوانند درست آموزند. خود همین کار درست آموختن را نیز یاد گرفتن لازم است. چی به آموزش تاثیر میرساند؟ جریان آموزش مقرری بسیار دراز ادامه میکند. 10 سال در مکتب میانه، 5 سال در مکتب عالی. از برکت این جریان آموزش بسیار شخصان فکر میکنند که آموزش یعنی این گرفتن معلومات معین است. برای آنکه در مؤسسه های تعلیمی معمولا آموزش این در خاطر گرفتن معلومات است که استاد آن را گفته است یا تکراری معلومات یا متن از کتاب درسی می باشد و اگر متن هر قدر دقیق تر بازگویی گردد همان قدر بهای بلندتر گذاشته می شود. همین طور خواننده یا دانشجو وظیفه دیکتافون را اجرا می کند، یعنی معلوماتی را در خاطر می گیرد و سپس آن چیزی را که در درس گفته می شود یا در کتاب درسی نوشته شده است دوباره می گوید. دیکتافون می تواند آن چیزی را که شنیده شده است کلمه به کلمه بازگویی نماید، اما با معلوماتی ثبت کرده است هیچ کاری کرده نمی تواند. آن معلومات را استفاده نمی برد. بعضی شخصانی که بسیار می دانند اما آن را استفاده برده نمی توانند چنین رفتار می کنند. بر بنیاد این قالب های کهنه ما اندیشه می کنیم که آموزش این انتقال مجموعه اطلاعات یا معلومات نو می باشد. مثلا در کره زمین 6 قطعه است یا ناپلیون در سال 1812 بر روسیه حمله کرده است. واقعا در خاطر نگاه داشتن معلومات کاری نیست که آن را آموزش می نامیم. آموزش این یعنی تغییر دادن زندگی خود است. مثلا من زمانی نمیدانستم که چگونه باید بیشتر پول کار کنم، اما اکنون میدانم. من نمیدانستم که چگونه گروه سازمان دهم، اکنون میدانم. من نمیدانستم که چگونه تجارتم را رواج دهم، اکنون میدانم. نمیدانستم که چگونه حساب و کتاب کنم، مبلغ را نظارت کنم، اکنون میدانم. و من این دانش ها را به کار میبرم، یعنی بیشتر پول کار میکنم، گروه نو سازمان میدهم، تجارت را رواج میدهم، حساب و کتاب میکنم، مبلغ را نظارت میکنم. این بسیار نقطه مهم است. من این کارها را نمیدانستم، اما اکنون نه تنها میدانم بلکه اجرا میکنم. اگر شما پس از ترینینگ نام پیشبرد تجارت در تجارت خویش تغییرات مثبتی را وارد نکردید پس چیزی را نآموختید. من بسیار ترینینگ ها را برگزار کردم و میبینم که پس از آموزش کسی چیزی را در زندگی خود رو تغییر میدهد، اما کسی بر روش کهنه زندگی میکند برای آنکه او آن دانشی را که گرفته بود در زندگی خویش استفاده نمیبرد. بنابراین نتیجه مهم آموزش چنین است: خود را باید تغییر داد، خصلت خویش را باید تغییر داد، باید عاقل‌تر شد، باید حکیم‌تر شد، باید زیادتر کوشش کرد. در دانشگاه هاروارد دانشمندان میان دانشجویان تحقیقاتی را انجام دادند. آنها معلوم کردند که دانشجویان در موضوع معین 2 هفته سخنرانی گوش کرده تنها 2% شنیدهشان را در خاطر گرفتند. پس عالمان سر آن اندیشه کردند که چگونه مقدار درک معلومات را تغییر دهند. آنها تصمیم گرفتند که یک سخنرانی را روز 8 ساعت در دوام 1 هفته بخوانند. این گونه آموزش تاثیر بخش گردید. اکنون دانشجویان 67% معلومات شنیدهشان را در یاد نگاه می داشتند و نهایت خلاصه کردند که تکرار
яке аз воситаҳои самарабахш кардани омӯзиш аст. аммо агар ба ин роҳ равем, пас омӯзиши 5 солаи таҳсилоти олиро бояд то 35 сол дароз кунем. ин амал албатта номумкин аст. бинобар ин олимон равишҳои дигари самарабахш намудани омӯзишро тарҳрезӣ карданд. ин равишҳоро ман низ дар тренингҳоям истифода мебарам. кӯшиш мекунам ки дар ин китоб низ ба кор барам. дар оғоз бояд мағзи шуморо ба дарки маълумот омода намоем. кӯшиш намоед ки як сатил обро ба як истакон бирезед. оби зиёди он ба фарш мерезад. инҷо низ чунин аст. агар мағзи шумо омода набошад, бахши бисёр маълумотҳоро намепазирад, онро аз худ намекунад. ҳамчунин метавон мағзи шуморо ба замин монанд кард ва донишро ба тухмҳое ки ба замин меафтанд мерӯянд ва қад мекашанд. агар замин асфалтпӯш бошад, ба он дона пошидан бефоида аст, зеро онҳо ҳеҷ гоҳ намерӯянд. ба санглох ва замини беоб низ дона пошидан бефоида аст, онҳо намерӯянд. бинобар ин шумо низ хонандаи азиз, мағзи хешро бояд ба дарки маводе ки дар ин китоб нигошта шудааст омода созед. ин корро бояд кард барои он ки ҷомеае ки мо зиндагӣ мекунем дар мағзи мо бисёр стереотипҳо, ҳолатҳо ва тасаввуроти манфиро мегузорад. аз тарафи дигар мушкилот ба мо фишор меорад. норасоии ҳамешагии пул эҳсос мешавад. мехоҳед ё намехоҳед, шумо ногузир дар ин бора фикр мекунед. барои ин бояд ончунон барои омӯзиш омода шавед ки бароятон шонси мағлуб шудан намонад. мағзи шумо бояд ҳама чизро дарк кунад ва бубинад. танҳо ҳамон вақт шумо метавонед ба пеш равед ва пирӯз шавед. рӯҳии шумо муҳим аст. барои он ки комёбиро ба даст оред, ба дунболи пул наравед, ба дунболи орзу биравед. тони шей яке аз механизмҳои дарки самарабахши иттилоот, ҳолати мувофиқи эҳсосот рӯҳии шумо аст. он метавонад дар сатҳи муқаррарӣ, яъне монанди рӯҳии ҳама бошад. ба пурсиши корҳо чӣ хел? тақрибан ҳама чунин посух медиҳанд. нағз. ҳангоми ҳолати моро мепурсанд, мо бештар ҳамчунин посух медиҳем. нағз. хуб. агар рӯҳии шумо, ҳолати эҳсосоти дарунии шумо, муносибати шумо ба кор дар ин сатҳи муқаррарӣ бошад, шумо чизеро ба даст намеоред. барои он ки касоне ки чунин ҳолати эҳсосот доранд, талош мекунанд ки монанди ҳама бошанд, аз дигарон поинтар набошанд. ин ба он маъно аст ки барои онҳо дастоварди дигар лозим нест. онҳо ба дастоварди андаке ки кӯшиш ва қувватро талаб намекунад қаноат мекунад. барои ба даст овардани комёбии чашмгир бояд ин ҳолати эҳсосот баландтар аз ҳолати муқаррарӣ бошад. рӯҳии ҳама касони комёб бештар аз меъёр аст. онҳо ғайриқолибӣ, ғайристандартӣ меандешанд ва корҳоеро мекунанд ки дигарон анҷом намедиҳанд. бинобар ин комёб мешаванд. агар рӯҳии шумо болотар аз меъёр бошад, дар шумо илҳом, шӯру шавқ пайдо мешавад. дар шумо ҳолати хушӣ ва хушбинӣ ба вуҷуд меояд. боз ҳолати тавоноӣ, қудрат ҳаст. аммо ин ҳолат қуллаи баландтарини имконияти инсоният мебошад. паёнбарон бар ин дараҷа ҳастанд. бинобар ин онҳо метавонанд мӯъҷиза нишон диҳанд. ҳолати шумо бояд болотар аз меъёр, аз муқаррарӣ бошад. аммо чун ба шумо мушкилот фишор меорад, вазъият фишор меорад, шумо наметавонед ҳамеша дар ин ҳолат монед. бинобар ин ҳолати соҳибкорон бештар аз сатҳи меъёр поин меояд. ин ҳолати шубҳа, ҳолати изтироб, ҳолати нигаронӣ, ҳолати тарс ва ниҳоят марг аст ки инсон чун ҷасади зинда ҳаракат мекунад. ба ин ҳолат ӯ дар сурате меафтад ки боварӣ охиринашро аз даст медиҳад. нақшаи рақами 1. ҷадвали ҳолати эҳсосот. аз ҳама боло тавоноӣ, қудрат, амал, шӯру иштиёқ, илҳом, хушҳолӣ, меъёр, ҳолати муқаррарӣ,
шубҳа, изтироб, афсурдагӣ, тарс, марг. ҳолати амал кардан чунин маъно дорад, ки агар барои ту омӯзиш лозим бошад, меомӯзӣ. касе машварати ҷиддӣ диҳад, ту аз ин машварат пайравӣ мекунӣ. дар сарат андешаи ҷолибе пайдо шавад, ту онро амалӣ месозӣ. дар ҳолати поин аз меъёр агар шумо андешае дошта бошед ҳам ба он бовар намекунед, ки амалӣ карда метавонед. касе ба шумо машварат медиҳад, ки биомӯзед, аммо шумо шубҳа мекунед, бовар намекунед, ки ин ба шумо кӯмак мекунад. метавон машварат дод, аммо наметавон хиратро дод, ки ин машваратро ба кор бибарад. агар шумо ҳолати эҳсосотии худро назорат карда натавонед, онро дар сатҳи болотар аз меъёр дошта натавониста соҳибкори комёб шуда наметавонед. барои он ки соҳибкор ҳамеша меандешад, ҳамеша амал мекунад. бале, ӯ уҳдадориҳои зиёде дорад, мушкилоти зиёде дорад ва барои ин ҳам ҳолати ӯ бояд болотар аз ҳолати муқаррарӣ, яъне аз меъёр бошад. ӯ бояд ҳолати шӯру иштиёқ ва илҳом дошта бошад, то вазифаҳои душворро ҳал кунад ва пеш равад. бинобар ин ҳамеша худро ташаккул диҳед, ки рӯҳиятон дар сатҳи олӣ бошад. аммо ҳоло ҳозир мушкилотро фаромӯш кунед, қарзҳо, андозҳоро фаромӯш кунед. касонеро ки ба шумо бадқавлӣ карданд фаромӯш кунед ва кӯшиш кунед, ки ба дарки мусбати ҳамаи он чӣ ки дар китоб навишта шудааст омода шавед. пас мағзи шумо ҳамаи иттилооти судмандро аз худ мекунад ва кӯмак мекунад, ки ҳамаи мушкилотеро ки дар роҳи комёбиятон бармехӯрад рафъ бисозед. масъали роҳ ба сӯи комёбӣ. боре шогирде ба назди устод омад ва хоҳиш кард, ки роҳи ба даст овардани комёбиро ба ӯ омӯзад. устод бочкаи бузургеро пури об кард ва ба шогирд пешниҳод намуд, ки ба он ғӯта занад, сари худро низ дар ин об фурӯ кунад. шогирд ғӯта зад. пас аз чанд сония ӯ талош кард, ки сарашро аз об берун кунад, аммо устод сари ӯро медошт, то ки аз об боло накунад. шогирд бо тамоми қувва мекӯшид, ки сарашро аз об боло бардорад ва ниҳоят ба ӯ муяссар гардид, ки муқовимати дасти устодро рафъ созад. нафасе гирифта пурсид, ки чаро устод нагузошт, ки ӯ сарашро аз об боло бардорад. бигӯй, вақте саратро аз об боло карда натавонистӣ, чӣ эҳсосе кардӣ? вақте ман монеаи ту мешудам, бештар чӣ эҳсос мекардӣ? ман бештар мехостам нафас бикашам. ин эҳсосро дар хотир нигаҳ дор ва бо ин эҳсос ба комёбӣ бикӯш. пас ҳама чизро ба даст меорӣ. қоидаҳои омӯзиш. агар шумо намехоҳед чизҳои оддиро дар маърази хатар гузоред, ногузир ба онҳо таслим мешавед. ҷим рон. барои он ки дарки маълумот самаранок шавад, шумо бояд дафтаре ташкил кунед, ки дар он қоидаҳои асосии пеш бурдани соҳибкориро бинависед. ҳамин гуна шумо метавонед хотираи худро танзим кунед ва нуқтаҳои муҳимро дар хотир нигаҳ доред. дар ин дафтар бояд чанд варақро ҷудо кунед ва чунин унвон гузоред: сафҳаҳои заррин. дар он хулосаҳои муҳими хешро бинависед. масалан, дар риёзиёт, физика, кимиё формулаҳои асосӣ ҳастанд, ки бе онҳо шумо наметавонед вазифаҳоро ҳал кунед, таҷриба гузаронед, хосияти моддаҳоро муайян созед ва ғайра. ин формулаҳо ҳеҷ гоҳ тағйир намеёбанд. онҳо ҳамеша барои ҳисоб истифода бурда мешаванд. ҳамин гуна барои ба даст овардани комёбӣ андешаҳои калидӣ ва қоидаҳои асосие вуҷуд доранд, ки бе риояи онҳо шумо наметавонед орзуятонро амалӣ намоед. онҳо низ ҳамчунин ҳеҷ гоҳ тағйир намеёбанд ва ҳамеша рӯзмарра мемонанд. ин гуна андазҳои ҳакимона кӯтоҳро бояд дар бахши саҳифаҳои заррин навишт. нуқтаҳои муҳимро дар дафтар навишта кӯшиш кунед, ки маълумотро дуруст ҷобаҷо гузоред. барои ин дар ҳар саҳифа сатрҳои холӣ гузоред, то дар мавриди он чизе ки хондаед
андеши худро бинависед. кӯшиш кунед ки андешаҳоеро ки ҳангоми хондани китоб пайдо мешаванд зикр кунед, зеро агар шумо онҳоро нанависед фаромӯш мешаванд. ҳамин гуна шумо метавонед аз он чӣ ки хондаед андешаҳои судмандро ҷудо кунед. агар шумо онҳоро қайд кунед пас ҳатман метавонед истифода кунед. пас дар шумо барномае пайдо мешавад, стратегияи кор пайдо мешавад. аз баракати онҳо шумо метавонед зиндагии хешро тағйир диҳед. боз як қоида аст ки бояд ба он пайравӣ кард. ҳар он чӣ ки шумо медонед ва китобро хонда меомӯзед, кӯшиш кунед ки ба наздикон ва дӯстоне ки дар тиҷорат машғуланд бидиҳед. шумо бояд ҳар он чӣ ки омӯхтаед ба онҳо биомӯзед, барои он ки ин ба шумо суд меорад. агар дар паҳлӯи шумо касони комёб бисёр шуда бошанд, ин ба манфиати шумост. масалан тасаввур кунед ки 20 дӯсти шумо ҳар моҳ $10,000 кор мекунанд. ин чунин маъно дорад ки дар ягон лаҳзаи душвор шумо ҳар яки онҳо метавонанд ба шумо кӯмак кунанд. масалан метавонед аз онҳо $5,000 қарз гиред. агар чунин дӯстон дар каноратон набошанд, шумо ба душворӣ аз вазъи буҳронӣ берун меояд. бинобар ин шумо бояд ба муҳит таъсир кунед, бояд ба шахсони наздикатон кӯмак кунед ки комёб бишаванд. тафаккур ва тасаввуроти хаёлӣ. агар бовар ба комёбӣ ва вафодорӣ ба андеша мустаҳкам бошад, ба онҳо наметавон муқовимат кард. павел дуров, бунёдгузори вконтакте: мушкили асосии мардуми мо ин аст ки онҳо бовар намекунанд ки дар кишвари мо метавон сарватманд миллионер шуд. бисёр касон нохудогоҳ худро нодор мебинанд. масалан вақте касе аз мо ибораи шахси комёбро мешунавад, ӯ дар бораи каси дигар фикр мекунад, на дар бораи худ. ӯ бовар мекунад ки шахсе сарватманд мешавад, аммо дар ояндаи дур пас аз 30 сол мешавад. бинобар ин комёбӣ барои мо чун ситорае дар осмон аст. ман низ чунин эҳсос доштам ки дар Москав мегаштам, дар дигар кишварҳо будам ва ба ман чунин менамуд ки мардум дар он ҷо корҳоеро метавонанд анҷом диҳанд ки ман онҳоро наметавонам. илова бар ин ман забони русиро намедонистам ва ин бисёр ба ман вазнин буд. вақте кас дар канори худ шахсони комёбро намебинад, фикр мекунад ки онҳо шахсони махсусанд, шахсони боистеъдоданд. воқеан ин гуна нест. бархе аз мо нисбат ба миллионерон хиратмандтарем. мо танҳо инро намедонем. бале, дар соҳаи молӣ онҳо касбиянд, аммо дар бораи соҳае ки шумо кор мекунед, онҳо чизе намедонанд. ман ба бисёр вазирон, миллионерон машварат додам, аммо гоҳе бо шахси маъмулие бозӣ мекунам ки ҳангоми суҳбат ошкор месозам ки ӯ одами хиратманд аст. ба худ савол медиҳам, барои чӣ ӯ ин гуна нодор аст? ва пас дарк мекунам, барои он нодор аст ки якрав мебошад. ӯ хиратманд аст, аммо ҳаким нест. шахси хиратманд аз шахси ҳаким бо он тафовут дорад ки хират маъмулан дар касб зоҳир мешавад, аммо ҳикмат ин сифати маънавии инсон аст. он дар бархурд ба ҳама он чизе ки ӯро иҳота кардааст зоҳир мешавад. чӣ монеъ мешавад ки шумо комёб шавед? шояд хислати шумо монеъ мешавад, ё шояд шеваи зиндагии шумо монеъ мешавад, ё шояд шумо ҳанӯз тасмим нагирифтаед ки комёб шавед ва чуноне ки шоиста аст зиндагонӣ мекунед, ё тасмим гирифтаед аммо амал намекунед, барои он ки аз нокомӣ метарсед. барои он ки комёб шавед бояд сарсахтона роҳҳои ҳадафи хешро биҷӯед, бояд бикӯшед, бояд онро ба даст оваред. ҳамин гуна метавон солҳои зиндагии хешро сарфа намуд. тафаккури хаёлӣ кӯмак мекунад ки орзуятонро амалӣ созед. шумо бояд ҳар рӯз худро миллионер тасаввур кунед. барои он ки ин кор осон шавад, кӯшиш кунед ки чун миллионер бипӯшед, роҳ биравед ва чун миллионер рафтор бикунед. агар шумо мудир, менеҷер ҳастед, чун роҳбар рафтор бикунед. агар тиҷорати хурде доред,
чунин рафтор бикунед ки гӯё ширкати байналмилалие доред. рӯзона комёбиро биандешед ва бегоҳ дуо кунед. ин корро ҳар рӯз бикунед. дилу мағзатонро як созед. эҳсосот ва андешаҳои шумо бояд ба ҳадафҳоятон мутобиқат намояд. мушкилот ин аст ки бисёр касон мехоҳанд ки сарватманд шаванд, аммо бовар намекунанд ки ин имконпазир аст. пас хоҳиш ва боварашон мутобиқат намекунад. агар худро имондор мешуморед, пас шумо бояд бовар кунед ки метавонед. агар шумо ба худованд бовар доред, пас бояд бовар кунед ки ӯ меҳрубон ва саховатманд аст. шумо бояд бовар кунед ки ӯ ба шумо кӯмак мерасонад ва шуморо намегузорад. шумо шубҳа мекунед барои он ки ба имконияти хиш такя мекунед. шумо бояд ба имкониятҳои такя бикунед ки ҳангоми риоя намудани гуфтаҳои китобҳои муқаддаси илоҳӣ ба шумо медиҳад. шумо бояд имони қавӣ дошта бошед, бовар кунед ва шубҳа накунед. равшан аст ки шумо наметавонед ба ту тараф ҳаракат кунед, бинобар ин дар як ҷой пой мекӯбед. шумо ба комёбии худ ё бовар мекунед ё ин ки бовар намекунед. ин интихоби шумост. дар натиҷа шумо он чизеро ки орзу мекунед дар намеёбед ва он чизеро ки бовар мекунед дарёфт мекунед. бовар кунед, комёб мешавед. зиндагӣ нисбат ба шумо одил аст. худованд шуморо дӯст медорад. ин воқеа чунин аст. агар шумо ба ин бовар кунед, комёб мешавед. масали қурбоқаҳои болои чӯб. дар ҷое устоди пире мезист. ҷавонон ба хонаи ӯ меомаданд ки нуқтаҳои муҳими зиндагиро бифаҳманд. боре ҳама ҷамъ омада буданд. устод ба шогирдон нигоҳе андохт, аммо чизе нагуфт. ӯ ба шогирдон савол дод. се қурбоқа бар чӯб менишастанд. як қурбоқа тасмим гирифт ки ба об биҷаҳад. чанд қурбоқа болои чӯб монд. шогирдон бо ҳамдигар нигаристанд. савол хеле содда, ҳатто аҷоиб буд. ду қурбоқа устод, ҷавоб дод шогирди донотарин. не, ҷавоб дод устод. хомӯшӣ ҳукмрон шуд. пас шогирдон суханони ҳамдигарро бурида вариантҳои гуногунро пешниҳод мекарданд ки қурбоқа, як қурбоқа, ягон қурбоқа ва ҳатто чаҳор қурбоқа. не. устод сар ҷунбонд ва лабханде бизад. шояд се, гуфт шогирде ки токунун хомӯш буд. барои чӣ се? пурсид устод. барои он ки шумо нагуфтед қурбоқа ҷоед. шумо гуфтед ки қурбоқа тасмим гирифт. ту ҳақ ҳастӣ, гуфт устод. набояд тасмим гирифтанро бо амал кардан омехта кунем. тасмим гирифтани ҷаҳиш аз чӯб ин маънои аз чӯб ҷаҳиданро надорад. ва изофа кард. ба кас метавонад чунин намояд ки ӯ аллакай ба сӯи ҳадафи хеш равон аст, аммо воқеан ӯ ҳанӯз бар чӯб нишастааст ва онро касоне монанди ӯ иҳота мекунанд. равиши бонизом. маъмулан комёбии устувор на аз ҳисоби ҷаҳиши ноумедона, якбора ё қаҳрамонӣ ба даст меояд. он дар натиҷаи тасмими ҳаррӯза ва иҷрои ҳамарӯзаи ин қарорҳо ба даст меояд. стивен кови. шумо бояд донед ки омӯзиши якбора, амали якбора кӯмак намекунад ки комёбиро ба даст оваред. мағзи шумо чун тани шумо амал мекунад. ин ба он маъни аст ки онро низ бояд машқ диҳед. шумо охир наметавонед як бор ба гантел машқ кунед ва зуд варзишкор шавед. мағз низ ба машқи ҳамешагӣ ниёзманд аст. бинобар ин шумо бояд пайваста биомӯзед. барои ин ба шумо машварат медиҳам ки ҳамаи китобҳои маро хонед. бе хондани китоб намешавад. ин бахши муҳими омӯзиши шумост. худатон зиндагониятонро бисозед ва барои амалӣ сохтани орзуҳоятон мубориза баред. ба самти ҷараён шино накунед. ҳама корро ба ихтиёри худ нагузоред. барои он ки беамал шумо наметавонед чизеро ба даст оред, ҳамчунин бар чӯб менишинед. дар вебинарҳо ширкат кунед. дар машғулиятҳои интерактивӣ омӯзед. дар дарсҳои устоди моҳир, мастер класс ки мо барои соҳибкорон баргузор мекунем, иштирок намоед. ҳамин гуна шумо метавонед рушд кунед. сатҳи зеҳнии худро, сатҳи касбии худро
боло баред. баъдан қадами ниҳоӣ омӯзиши инфиродӣ индивидуалӣ аст. кӯшиш кунед ки дар он ширкат намоед. вақте 300 соат омӯзиш мегиред, шумо дар худ тафаккури миллионерро пайдо менамоед. агар 1000 соат омӯзиш гиред, ман метавонам кафолат диҳам ки шумо ҳатман аз ҷиҳати молӣ шахси озод хоҳед шуд. ин ба монанди варзиш аст. то қаҳрамони варзиш шавед, шумо бояд на камтар аз 10 сол ва ҳатто бештар аз он машқ бикунед. дар муддати кӯтоҳ қаҳрамони варзиш шудан амалан номумкин аст. фалсафаи банкаи бодиринги шӯр. ду нав одамон ҳастанд. ба шумо мегӯянд ки наметавонед чизро ба даст биёваред. касоне ки худ метарсанд таҷриба кунанд ва касоне ки метарсанд шумо комёб мешавед. рей хофард. дар оғоз ба коғази номҳои 10 нафар шахсони наздиконатонро, хешовандон, дӯстонатонро, аммо на аъзои хонаводаатонро ки ба онҳо муошират мекунед нависед. дар баробари номҳои ин касон маблағи тақрибии даромади ҳармоҳии онҳоро бинависед ва пас ҳамаи рақамҳоро ҷамъ кунед ва маблағи умумиро ҳисоб бикунед. пас аз ин шумо бояд маблағи ҳосилшударо ба теъдоди шахсони дар коғаз навишташуда тақсим кунед. рақаме пайдо мешавад ки ба андозаи даромади шумо тақрибан баробар аст. 10% каму зиёд. чаро чунин шуд? барои он ки усули банкаи бодиринги шӯр амал мекунад. охир дар ин банка ҳамаи бодирингҳо якхела шуданд. дар он бодирингҳои ширин ё шӯрияшон ҳархела нест. дар ҷомеа низ чунин аст. шумо ҳамон қадар пул кор мекунед ки шахсони наздики шумо, касоне ки шумо ба онҳо муошират мекунед, ҳамон қадар пул кор мекунанд. бодирингҳои банка якхела шуданд, барои он ки муҳит яъне намики шӯр ба ҳамаи онҳо якхел таъсир мекунад. муҳити шумо ҳамчунин ба шумо таъсир мекунад, зеро вақте шумо ба касе муошират мекунед, ӯ тарзи тафаккури худ, тасаввуроти худро ба шумо интиқол медиҳад ва шумо низ ба ӯ интиқол медиҳед. ҳамин гуна муҳити умумӣ аз нигоҳҳо, андешаҳо, хулосарониҳои ба ҳам монанд ташаккул меёбад ва ба амали шумо таъсир мерасонад. ин ба он маънӣ аст ки ба даромади шумо таъсир мерасонад. барои он ки ҳолатро тағйир диҳем, шумо бояд ба сухани бадеӣ бигӯед, ба банки дигар биафтед. яъне бояд барои худ муҳите созед ки шуморо ба сатҳи баланди некуаҳволӣ бикашад. се нишондиҳандаи ояндаи шумо. якум, шумо пеши кӣ меомӯзед? устоди шумо кӣ аст? дуюм, шумо кадом китобҳоро мехонед? сеюм, атрофиёни шумо киҳоянд? шумо бо кӣ бештар муошират мекунед? агар шумо хоҳед ки дар тиҷорат натиҷаҳои бисёреро ба даст оред, бояд ин се самтро назорат кунед. онҳо нишондиҳандаҳои асосии дурнамои шумо, ҳолати ояндаи шумо мебошанд. ин се саволро ба ҳар касе диҳед, шумо дарк мекунед ки ӯ кист ва оянда ӯро чӣ интизор аст. ин ба он маънӣ аст ки шумо метавонед муайян кунед ки оё арзанда аст ки бо ин кас кор кард ва дар тиҷорат ҳамкорӣ дошт. таҳқиқоти илмӣ исбот кардааст ки ҳангоми хониши китоб 1-2% мавод аз худ карда мешавад. ҳангоми суханронӣ гӯш мекунед, 10-15% иттилоот аз худ карда мешавад. ҳангоми баррасии маводи шунида ё хонда то 50% аз худ карда мешавад. ва вақте шумо дигаронро меомӯзонед, тақрибан 70% маводро аз худ мекунед. нақшаи дуюм. даҳана, воронки аз худ кардан. дар ин ҷо расми воронка, расми даҳана. аз боло таҷриба 90%, омӯзиш 70%, баррасӣ 50%, гӯш кардан 10-15% ва хониш ҳамагӣ 2%. агар дониши гирифтаатонро амалан таҷриба кунед, бештар наздикии 90% аз худ карда мешавад. бинобар ин ҳатман аз он чӣ ки дар китоб огоҳ мешавед, таҷриба кунед. тиҷорат ва сарват ин таҷриба аст. пеш бурдани тиҷоратро омӯзед.
چنان آموزید که گویا شما همیشه نارسایی دانش را احساس میکنید و همچنین گویا همیشه میترسید که این دانش را از دست میدید. کنفوچی: بسیار کسان فکر میکنند که برای اداره کردن تجارت آموختن لازم نیست، زیرا با اندیشه آنها در رفت به تجارت مشغول شدن میتوان آن را آموخت. آنها اندیشه میکنند که تجارت این بازار است که در آنجا میتوان چیزی را به فایده فروخت. در اینجا ارزانتر میتوان خرید، در آنجا میتوان قیمتتر فروخت. آنها تجارت را درک نمیکنند، بنابراین آن را به سودای عادی مانند میکنند. مثلا از چین محصولات مورد نیاز مردم میآورد و با نرخ بلندتر میفروشد و فرقیت را به کیسه میگذارد، اما این را نمیتوان تجارت کامل نامید. برای چی در تاجیکستان تجارت را باید آموخت؟ این چند سبب دارد. نخست، آموزش عنعنوی به شما سطح بلند زندگی را کفالت نمیدهد. این نقطه را الکی بسیار کسان میفهمند. این مخفی نیست. 30% ختم کنندگان مکتب‌های میانه امکان ندارند که آموزششان را در مؤسسه‌های عالی ادامه بدهند. 50% داوطلبان داخل شده مکتب‌های عالی را به پایان نمی‌رسانند. آنها آموزش را با سبب‌های گوناگون زندگی یک طرف می‌گذارند و این نه همه رقم است. بیش از نیمه ختم کنندگان مکتب‌های عالی پس از گرفتن دیپلم نمی‌توانند کار پیدا کنند و بیشتر آن کسانی که این کار پیدا کردند نمی‌توانند خود و نزدیکان خویش را با زندگی شایسته تأمین نمایند. انا برای چی باید اداره کردن تجارت را آموزیم؟ گرفتن دیپلم و در یگان ساحه متخصص بودن امروز برای عملی نمودن آرزوها کافی نیست، بنابراین باید صاحب کار شد. خلاصه وقت تغییر یافته است، زندگی کلاً دیگر شده است، برتری های دیگر پیدا شدند، قاعده های دیگر به وجود آمدند. بنابراین تا از رشد عقب نمانیم باید ما خود تغییر یابیم و به واقعیت نوین مطابق شویم، به زمان هم قدم شویم. مثلا امروز تلفن های موبیلی در همه جا پهن شدند. با کمک آنها سرعت زندگی به طور باور نکردنی زیاد گردید. نسل کهن با اندیشه های کهن زندگی میکنند. آنها با تصور و نگاه های پیشین به زندگی می نگرند. برای آنها آمیخته شدن با جهان امروزی تکنولوژی دشوار است. وضع اقتصاد تاجیکستان: کسی که تمام روز کار میکند وقت ندارد پول کار کند. جان دیویسون راکفلر. بیکاری تاجیکستان مطابق آمار از جهت بیکاری نسبت به سالهای 92 در مقام بهتر قرار دارد. بله، چیپ ها، موجگیری ماهواره‌ای پیدا شدند، خانه های بزرگ خصوصی ساخته می شوند، اما مشکلات مردم باقی می ماند. این مشکلات را تنها می توان با یک راه آماده کردن جایهای کار حل کرد و این جایهای کار را تنها صاحبکاران می توانند آماده کنند. دولت در مرحله کنونی نمی تواند برای همه جایهای کار آماده سازد، برای آنکه چنین امکانیت ندارد. پس از فروپاشی اتحاد شوروی و جنگ داخلی در کشور ما وضع پیچیده به وجود آمد. ما خود خانه خود را ویران کردیم و کسی را در این کار نمی توانیم گناهکار بسازیم. یگان ملت دیگری در این کار گناهکار نیست، ما خودمان آن را کردیم. ما دولت معتدل کامل داشتیم، اما با سبب نادانی ما آن ویران گردید و اکنون کوشش میکنیم که آن را از نو سازیم. این همان منظره است که ما کنون میبینیم. این آن واقعه است که ما باید در آن زندگانی کنیم. سطح ناداری از پلوس در پایان دکبر سال 2018 چنین انتشار کرده است. از سال 2000 تا سال 2015 سطح ناداری در کشور از 83 تا 31% پایان آمد. در سال 2017 سطح ناداری در کشور 29.7% بود. پیشرفت روشن است، اما اگر این فایز را با رقم‌های واقعی برگردانیم پس می‌بینیم که از 3.1 حصه مردم کشور ما یعنی تقریباً 3 میلیون نفر در ناداری زندگی می‌کنند. این برای کشور کوچک
нишондиҳандаи бисёр аст ва агар мо тадбирҳои зарурӣ рӯи даст нагирем, мушкилоти ин 3 миллион шаҳрвандони мо мушкилоти умумии мо хоҳад гардид. ягона роҳе ки барои ҳалли мушкилоти нодорӣ дар кишвар ба мо кӯмак мекунад, ин рушд бахшидани соҳибкории хурд ва миёна мебошад. мардуми мо сармояи зиёд надорад, технологияи олӣ ва фарҳанги тиҷоратӣ ба мо намерасад, ки саноати бузургро рушд бубахшад. тафаккури мардуми мо ба он омода нест. кадрҳои соҳибмаҳорат намерасанд. иҷрокунандагон бисёранд, аммо касони андешакунанда хеле каманд. нодорӣ ин норасоии пул нест, ин ҳолати хиради инсон аст. сарват ин миқдори моликияти хусусӣ ва доштани пули зиёд нест, ин шева ва тариқи зиндагӣ аст. бинобар ин мо бояд корро аз омода сохтани тафаккури мардум оғоз намоем. ҷомеа бояд ба тағйирот омода бошад. бояд барои рушди соҳибкорӣ шароити мусоид фароҳам орем. саводи молиявӣ баланд бардорем ва технологияҳои олиро ҷалб намоем. мо оҳиста оҳиста ба ин самт меравем, аммо ҷараёнро бояд шитобонд. барои он ки модели молие ки дар марҳилаи кунунӣ барои рушди иқтисодии кишвар истифода бурда мешавад, ба қадри лозим устувор нест. ин китобро бо таваҷҷӯҳ бихонед ва нақши худро дар рушду тараққии давлат бигузоред. давлатро рушд бахшида, шумо барои ташаккули шароити мусоид ҷиҳати идора кардани тиҷорат кӯмак мекунед. муҳоҷират. дар марҳалаи кунунӣ даромади аҳолии ҷумҳурӣ бештар аз ҳисоби интиқоли пули муҳоҷирони кор ташаккул меёбад. тақрибан дар ҳар хонаводаи хешовандони наздикӣ ҳастанд ки ба Россия ё кишварҳои дигар барои пул кор кардан рафтаанд. тақрибан аз 10-8 хонавода чунин ҳолат дорад. иқтисоди мо устувор нест. барои он ки аз омили берунӣ, аз интиқоли пулӣ муҳоҷирони корӣ вобастагии зиёде дорад ва ин омил дар навбати худ аз арзиши рубл, аз вазъи иқтисодӣ ва сиёсии Русия, мавқеи ӯ дар бозори ҷаҳонӣ вобаста аст. андеша кунед, чаро имрӯз вазъи тиҷорати хурд ва миёна бад шудааст? барои он ки ба мардум аз хориҷа пули бештар интиқол мегардид ва онҳо барои хонаводаашон маҳсулоти лозимӣ харида онро харҷ мекарданд ва имрӯз маблағи умумии интиқоли маблағ кам шудааст. дар солҳои 2016-2020 нисбат ба соли 2014 он тақрибан 2 баробар кам шудааст. дар робита ба ин ҳолат фурӯши тиҷорати хурд ва миёна зуд кам мешавад. ҳаҷми гардиши пул дар банкҳо кам мешавад. даромади шаҳрвандон поин меояд. пас қобилияти харидории ҳамаи мардуми ҷумҳурӣ поин меояд. иқтисоди ҳар кишвар ин занҷири ба ҳам пайвандшудаи соҳаҳо ва арсаҳои гуногун аст. агар яке аз мавқеатҳо бад гардад, ин ба ҳалқаҳои дигари занҷир таъсир мекунад. тасаввур мекунем, як хонавода аз Россия тавассути интиқол пул мегирифт ва ба ин пул маводи хӯрданӣ, либос мехарид ва хона месохт. акнун ин маблағ кам гардидааст ва онҳо барои ҳар чиз сарфаҷӯӣ мекунанд. онҳо камтар маводи хӯрданӣ ва либос мехаранд ва акнун маводи сохтмон намехаранд. ба ин сабаб ногузир сохтмони хонаро боз медоранд. чунин хонаводаҳо бисёранд. пас даромади ҳамаи соҳибкороне ки ба фурӯши маҳсулоти мавриди ниёзи мардум машғуланд кам мешавад. масалан фурӯши тоҷироне ки ба фурӯхтани маводи сохтмон машғуланд 40% кам шудааст. ба ин сабаб онҳо наметавонанд ба кормандонашон маоши пурра диҳанд. пас ин кормандон барои харид камтар пул харҷ мекунанд. дар натиҷа фурӯши мағозаҳо поин мешавад. теъдоди касоне ки аз бонк қарз мегиранд кам мешавад. вазъи иқтисод дар кишвар бадтар мешавад. ин монанди гарданбанд ё гулӯбанд аст. агар ришта канда шавад, ҳамаи донаҳо мерезанд. дар ин ҷо ҳама чиз ба ҳам вобаста аст. бад шудани ҳолат дар як ҳалқа ба ҳама ҳалқаҳои дигари ин низоме ки иқтисоди бозаргонӣ ном дорад таъсир мерасонад. андозҳо. даромади асосии давлат аз андози мардум ташаккул меёбад. барои он ки саноат камтар аст, аз ҳисоби ин андозҳо
нафақаҳо, кӯмакпулиҳо, маоши кормандони бюджетӣ пардохта мешаванд. дар сурате ки ҳама ин пардохтҳо дар ҳадди камтаринанд, онро наметавон зиёд намуд, барои он ки давлат барои ин маблағ надорад. ин чунин маъно надорад ки мо давлатро танқид кунем. аз ҷиҳати нишондоди андоз, тоҷикистон дар ҷаҳон дар миёни беш аз 180 кишвар аз поин тақрибан дар мақоми нуҳум аст. андози мо ҳамин гуна бисёр аст. ин рақами созмонҳои байналмилалӣ мебошад. сомонаи Азия Плюс дар поёни декабри соли 2018 чунин маълумотеро нашр кард. мизони умумии андоз дар Тоҷикистон 67.3% мебошад, ки аз вазни холиси андоз ва даромад аз фоидаи ширкатҳо иборат аст. ин тавре ки дар рутбабандии Paying Taxes 2019 гуфта мешавад, нисбат ба нишондиҳандаи миёнаи кишварҳои Осиёи марказӣ ва Аврупои шарқӣ 32.8% ду бор зиёдтар аст. барои қиёс омори кишварҳои ҳамсояро меорем. бори андоз дар Қирғизистон баробари 29%, дар Қазоқистон 29.4%, дар Ӯзбекистон 32.1% ва дар Русия 46.3% аст. муаллифони тадқиқот зикр карданд ки танҳо дар 8 кишвари дигар нисбат ба Тоҷикистон мизони андоз баланд аст. ҷазираҳои Комор 219.6%, Аргентина 106%, Эритрея 83.7%, Боливия 83.7%, Гвинеяи Эквадорӣ 79.4%, ҷумҳурии Африқои Марказӣ 73.3%, Колумбия 71.9%, Афғонистон 71.4%. агар мо хоҳем ки сармояро ҷалб намоем, бояд дарк кунем ки сармоягузорони хориҷӣ ин нуқта ва дигар омилҳои дигари иқтисодиро дар назар мегиранд. зеро касе мехоҳад ки барои ягон лоиҳа пул гузорад, хеле оқил ва босавод аст ва намехоҳад ки маблағашро дар хатар гузорад. ин чунин маъно дорад ки агар мо дар ин замин, дар ин кишвар зиндагӣ бикунем, пас бояд фикр бикунем ки чӣ гуна ба он кӯмак намоем. ҷумҳурии мо метавонад танҳо бо кӯмаки соҳибкорон ва тоҷирон, яъне намояндагони тиҷорати хурд ва миёна рушд бикунад. ояндаи иқтисоди Тоҷикистон аз онҳо вобаста аст. соҳибкории хурд ва миёна иқтисоди моро тағйир медиҳад ва рушди ӯро метезонад. агар мо натавонем ки талошҳои худро дар ин самт мутамарказ созем, зиндагӣ беҳ намешавад. агар мо рӯи ин масъала андеша накунем, кор бадтар мешавад. дар марҳилаи имрӯза қисми аслии бюджети давлат аз ҳисоби андози соҳибкорони хурд ва миёна ташаккул меёбад, яъне 79%. даромади бюджети давлат аз ҳисоби шабакаи хусусӣ ташаккул меёбад. истинод: чанде пеш тафтиши тиҷорати хурд ва миёнаро барои 3 сол боз доштанд, барои он ки бисёр муассисаҳои тиҷорати хурд ва миёна ба сахтиҳои фаъолияти соҳибкорӣ тоб наварда баста шуданд. ин басташавӣ ҳатман дар 2-3 соли охир ба бюджети ҷумҳурӣ зиёни бисёре ба бор овард. аммо ин маънои онро надорад ки аз тиҷорат рӯ гардонем. мо бояд теъдоди субъектҳои соҳибкории хурд ва миёнаро зиёд намоем, кӯмак кунем ки дар ҳоли рушд бошанд. вақте миқдори онҳо меафзояд, масалан 10 баробар, пас даромад ба бюджет низ ба таври қобили мулоҳиза бештар мешавад ва бори тиҷорат ки харҷи нигаҳдории дастгоҳи давлатӣ ва маоши кормандони давлатӣ, муаллимон, духтурон, нафақахӯрон, кӯмакпулиҳо ва ғайра ба ӯҳдаи ӯст камтар мешаванд. масалан харҷи ҳамешагии давлат маблағеро ташкил медиҳад ва аз ин хароҷот тасаввур мекунем ки ба 1000 муассисаи тиҷоратӣ тақсим карда мешавад. ин барои соҳибкорон бори вазнин аст, лекин ҳангоми соҳибкорон 10 баробар бештар бошанд, яъне 10,000 нафар бошанд, пас ин хароҷот ба 10,000 нафар тақсим карда мешавад. дар ин сурат метавон бори андозро поинтар овард. охир давлат наметавонад хароҷоти иҷтимоиро кам кунад. барои он ки он бояд маош, нафақа, кӯмакпулиро бояд пардохт кард.
محض با سبب نارسایی مبلغ دولت نمیتواند معاش کارمندان دولتی و پرداخت‌های دیگر اجتماعی را زیاد نماید. راه یگانه برآمدن از این وضع بلند برداشتن سطح درآمد دولت به طریق سازمان دادن مؤسسه‌های دولتی، افزایش دادن مقدار سوبیکت‌های صاحبکاری خرد و میانه، رشد دادن استحصالات محلی و رشد صادرات میباشد. در ما تقریباً 47% بازار داخلی با اشیا و محصولات استحصال خودیمان تامین کرده می شود. لیکن از لحاظ بعضی محصولات وضع بدتر است. مثلا روغن 92% از خارجه وارد کرده می شود. گوشت 67%. بسیار نوعهای مواد خوراکه بیشتر از 80% از بیرون وارد کرده می شود. به لباس خود و نزدیکانتان نگرید و شما میبینید که اصلا همه لباسهای خارجی بطن دارند. به مغازه مواد خوراکی وارد شوید، نگاه میکنید که در رفها چی اشیایی هستند. شما باور حاصل میکنید که بخشی بسیاری محصولات در کشورهای دیگر استحصال گردیده است. در خانه به همه اشیایی که شما را احاطه کردن نگرید، بیشتری آنها خارجی اند. همه این نشان دهنده های وضع اقتصادی ما است. همه این سبب سطح پایینی زندگی ما است. مطابق رقم‌های منتشر شده در تاجیکستان از سال 2000 تا سال 2014 رشد مجموعی محصولات داخلی ممده WWP مشاهده می شود. یعنی اقتصاد کشور در این سالها رشد کرده است و کمی پایین آمد. ما باید سرعت رشد این سالها را بازگردانیم. در مرحله کنونی اندک رشد اقتصادی مشاهده می شود. مطابق رقم‌های رسمی مجموع محصولات داخلی تاجیکستان 7.3% افزود و 68.8 میلیارد تومانی را یا اینکه 7.2 میلیارد دلار را تشکیل داد. در سالهای 2017 مجموع محصولات داخلی 7.1% افزود. در سال 2016 6.9%. در سال 2015 6% افزود. اگر ما با آموزاندن صاحبکاران مشغول نشویم، پس بسیار هموطنان ما ناگزیر چون پیشین برای پول کار کردن به روسیه می روند و در آنجا به صفت روبنده، مردکار، باربر، پرتافکش و غیره کار میکنند. به ما همه میخندند. این در صورتی است که مردم ما تاریخی بزرگ دارند. در نقشه رقم 3 خریطه آمار چطور تا سال 2014 زیاد پیش رفتن و بلند شدن مجموع محصولات داخلی نشان داده شده. از سال 2014 پایان روی و نشان داده شده است. اما برای این ما خودمان گناهگار هستیم. برای آن که نمی آموزیم، ما برای آن کار میکنیم که پولهای تعجیلی کار بکنیم. پولهای تعجیلی این پولهای می باشند که به خراجات همه روزه روانه می شوند. درباره استراتژی آینده دورنمای تجارتی ما برای سالهای نزدیک ما کم اندیشه میکنیم. من چنین میشمرم که حتی در زمان شوروی با ما چیزهای مهم را ناآموختند. اندیشه استراتژی را ناآموختند. کارسازی و عملکنی را ناآموختند. وقتی اتحاد شوروی پاش خورد، معلوم شد که ما نمیتوانیم به زندگی نو که در آن هر کس باید به کار خویش مشغول شود مطابق گردیم. ما نمیتوانیم به تجارت مشغول شویم و در هر صورت امروز بازماندهی همان کارهای شوروی امکان میدهند که ما دولت داریمان را حفظ نماییم. اما جوانان ما را خوشحال نمیسازند. بلند پروازی آنها زیاد است، لیکن دانش و مهارتشان هیچ صرف است. هنگامی پذیرش به کار آنها معاش زیاد را طلب میکنند، گویا دانشگاهی هاروارد را به پایان رسانده باشند و در پیش بیل گیتس یا استیو جابز تجربه آموخته باشند. اما در جریان صحبت روشن می شود که دانش کافی ندارند، مهارت خوب ندارند، کاملا تجربه کاری ندارند. پس بلند پروازی آنها را چگونه باید شرح داد مفهوم نیست. البته آنها در این امر گناهکار نیستند. امروز زمان دیگر شده است. جوانان برای پدران نمی روند. معاش استوار، جای کار همیشگی، افتخارنامه به دیوار،
нишон ба сари сина тавсиф ва ситоиш кардан барои онҳо басанда нест. ҷавонон аз нав аз ин бештар мехоҳанд. онҳо мехоҳанд имкониятҳои наверо истифода баранд, ки ҷаҳони имрӯза пешниҳод менамояд. аммо зиндагӣ низ аз онҳо маҳоратҳои бештареро тақозо мекунад. ин маҳоратҳо кӯмак мекунанд то талаботи онҳо қонеъ гардад ва имкон медиҳанд, ки онҳо аз ҳамсолонашон ақиб намонанд. вақти амалҳои қотеъ, вақти ба даст овардани натиҷаҳои зиёд фаро расидааст. китоби мазкур барои ин ба шумо кӯмак мекунад. бо додани машваратҳои амалӣ бояд ҷавононро ба воқеияти нав омода сохт. бисёр нуқтаҳое ки дар ин китоб мехонед метавонад ҷаҳонбинии шуморо тағйир диҳад, тасаввуроти шуморо дар бораи бисёр чизҳо бишканад, ба тафаккури шумо таъсир кунад, барои он ки то кунун шумо ин гуна стратегияро намедонистед. шояд шумо дар чунин сатҳ кор накардаед. шумо тиҷорати хурде доред, бинобар ин ин усулро намедонед. аммо чунин донишҳо ояндаи Тоҷикистонро муайян мекунад. бинобар ин шумо бояд дар тафаккуратон низоми нави нигоҳ ба идора кардани тиҷоратро ташаккул бидиҳед. баъзе чизҳо метавонанд шубҳаро ба вуҷуд оваранд, ки оё шумо метавонед ин ҳадафҳоро амалӣ созед, оё шумо метавонед ин гуна натиҷаҳоро ба даст оред. аммо агар шумо ба он кӯшиш кунед, агар шумо бихоҳед ки ба ҳадафи гузоштаатон мерасед, пас ҳатман комёб мешавед. шояд шумо бисёр нуқтаҳое ки дар ин китоб мехонед ба ақидаи шумо мутобиқат накунанд, аммо шумо бояд дарк кунед ки ин ақидаҳо шуморо ба чунин ҳолат овардааст, ки имрӯз доред. онҳо дигар чизе намедиҳанд, ки роҳи сарбаста аст ва акнун шумо бояд чизеро тағйир бидеҳед, ба сатҳи дигари тафаккур, ба миқёси дигар, шуури дигар бигузаред. агар ин китобро хонда шумо натиҷагирӣ кунед, ки наметавонед ин андешаҳоро ба ягон сабаб истифода бурд, пас ҳатман китоби дигари маро, ки тарзи фикронии шахсони сарватманд ва камбағал ном дорад, пайдо кунед. ин китобро чанд бор бихонед ва дар шумо тафаккури шахси сарватманд ташаккул меёбад. пас шумо метавонед ба осонӣ машваратҳои маро таҷриба бикунед. пас аз ин китоби роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистонро 7 бор бихонед, то замоне бихонед ки тафаккури шумо, хиради шумо соҳаи муносиберо интихоб намояд ва равиши амалӣ намудани барномаро дар ин соҳа пайдо кунад ва даромади хуб ба даст оред. дар хотир доред, чашми инсон чизеро мебинад, ки хиради ӯ имкон медиҳад то онро бубинад. ба андешаҳоятон кор кунед, онҳоро ислоҳ намоед.